салому алайкум бинандагони азиз, субҳатон бахайр. имрӯз 19 апрели соли 2025 ноҳияи Айнӣ, деҳаи Путхин, осоишгоҳи доктор Тоҳирӣ. ана ин манзараҳои зебо бинед, ҳаловат баред, роҳат кунед. об беҳтарин даво ва дору ҳаст. ҳатто садои об инсонро даво мебахшад, шифо мебахшад. ин ҷойҳои худодод аст. дар ҳар гӯшаи кураи замин ин хел ҷойҳо мавҷуданд ва ин ҷойҳоро ҳифз бояд кард. инҳо барои мардум саломатӣ ато мекунанд, умри мардумро дароз мекунанд. саломат бошед, садсола шавед.